Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон ва имрӯз бо шумо беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. Пеш аз оне ки видеороликро оғоз намоем, дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. Мо боша оғоз мекунем. Рафтем. Аллакай 2 ҳафта барои бои Конор Макгрегор ва Дастин Порье монд. Агар инро реванш гӯем, хато намекунем ва ба формаи Конор агар нигарӣ, дар ҳайрат мемонӣ. аз рӯи баъзе маълумотҳо ӯ ҳатто вискии худро тарк карда ҳамавақт дар толор тамрин мекард. бинобар ин Макгрегори тамоман дигарро мебинем. ба ин нигаред. Сероне Макгрегор зидди Алварес Макгрегор. ман ҳардуи ин версияҳои худро якҷоя нобуд мекунам. ман шӯхӣ намекунам. ҳардуи онҳоро комилан нобуд хоҳам кард, навистааст Конор. дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба Конор ғолиб шуда барои ба титул задан ба бои навбатияш омодагӣ мебинад. шумо чӣ фикр доред? дар комментария нависед. созмони ACA акнун кори худро соли 2021 оғоз мекунад. аввалин чорабинии ин лига дар соли 2021 12 феврал баргузор мешавад ки главни бои шом беҳтарин варзишгарон дар вазни нимсабук Али Багов ки рекордаш 29-11 аст ва Элиас Селвиро ки рекордаш 17-5 аст мебошанд. аз рӯи баъзе хабарҳое ки ба мо расиданд, дар ин чорабинӣ муҳорибаи варзишгари машҳури тоҷик намояндаи клуби Аҳмад Тоҷикистон Аъзам Ғафуров низ дар коркард қарор дорад. ҳарифи ӯ яке аз варзишгари пурқувват аз Бразилия хоҳад шуд. шашум ҷой дар рейтинги ACA дар вазни сабук Чарлз Энрике. ӯ яке аз беҳтарин варзишгарони пуртаҷриба дар созмони ACA мебошад. Чарлз дар карьераи худ ҳамагӣ 12 муҳориба гузаронидааст ки дар 10 он муваффақ ва дар 2 бошад мағлуб шудааст. ҳоло хабари расмӣ набаромадааст ва мо бошад бесаброна хабари расмиро интизор хоҳем шуд. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. дар канал обуна шавед. хайр.